Рӯз ба хайр ҳаводорони бошгоҳи Барселона. То замоне ба истеъфо рафтани Роналд Куман Хави бо Барселона музокирот намекунад. Ӯ намехоҳад ки ба Роналд Куман хиёнат кунад. Барселона дар бозиҳо бо Леванте ва Атлетико бе сармураббӣ ба майдон меояд. Куманро барои корти сурх гирифтанаш дар бозӣ бо Кадис аз иштирок дар ду бозии дигар маҳрум сохтанд. Жерар Пике аз мушкил будани тартиби ҷадвали бозиҳои Барселона шикоят бурда гуфтааст ки футболбозон барои истироҳат хеле вақти кам доранд. Филиппи Каутино метавонад зимистон дастаро тарк кунад. Барселона мехоҳад ки Каутиноро ба Ливерпул бо банди хариди ҳатмӣ ба иҷора диҳад. доираи ин ҳама хабарҳо ба шакли пурра бароятон имрӯз маълумот медиҳем. Аммо пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки имрӯз ва пагоҳ моро бисёрам бозиҳои шавқовар интизор аст. Барса бозии навбатии худро зидди Леванте пагоҳ мегузаронад. Аммо шумо метавонед имрӯз ба дигар бозиҳо таваҷҷӯҳ намоед. Барои бозам ҷолибтар гузарондани ин рақобатҳо дӯстонамон аз 1x коэффициентҳои кайҳонӣ пешниҳод мекунам. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия надоранд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди барстратиҷӣ соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментария. имконатро аз даст надиҳед. собиқ нимувзятгари Барселона Хави ки ҳоло сармураббии дастаи Алсади Қатар аст омода нест ки доири фаъолияташ дар бошгоҳи каталонӣ музокирот намояд то даме ки Роналд Куман ба ҳайси сармураббии Барселона кор мекунад. чуноне ки нашрияи Марка менависад, Хави аллакай пешниҳоди музокиротро рад кардааст ва гуфтааст ки пушти сари мураббии ҳозира гуфтугузор кардан нисбаташ беэҳтиромист. Хави нисбати Роналд Куман эҳтироми зиёд дорад ва ӯро яке аз легендаҳои Барселона меҳисобад ва ӯ намехоҳад ки ҳангоми дар ҳолати бад будани бошгоҳ бо каталониҳо гуфтугузор кунад. пештар хабаре паҳн гардида буд ки дар шартномаи нави Хави бо Алсад банде ки мувофиқи он ҳар замоне ки хоҳад мураббии Барселона шуда метавонад онро хат заданд. ЛАПОРТА гуфта буд ки то замони мураббии мувофиқ пайдо карданаш Куманро ба истеъфо намефиристад. акнун Хави иброз дорад ки то замоне ки Куман ба истеъфо наравад ба мези музокирот наменишинад. ин масхарабозӣ то кай давом мекарда бошад. сармураббии Барселона баъди корти сурх гирифтанаш дар бозӣ бо Кадис аз иштирок дар ду бозии наздик маҳрум гашт. дар дақиқаи ҳафтуми иловагии бозӣ мутахассиси голландӣ ҳангоми норозигӣ боён кардан нисбати кори довари марказӣ бо корти сурх муҷозот шуд. ҳамин тавр дар бозӣ бо Леванте ва Атлетико Куман наметавонад ки дастаро идора кунад. ба замми ин аризаи шикоятии Барселона оиди корти зарди Серхио Бускетс ва корти сурхи Френки де Йонг рад гардид. аҷоибаш он аст ки барои корти сурхи Куман ҳуқуқшиносони Барса ҳатто шикоят накарданд. ба ӯ се бозии дигар муҳлат доданд ки натиҷаҳоро дигар кунад, вале аз иштирок накарданаш дар ду бозӣ шоданду ғамгин не. бечора Барселона аз тамоми фурсат истифода бурдан дорад ки Куман дар бозиҳо иштирок накунад. агар дар ин ду бозӣ бе Куман Барса натиҷаи хуб нишон диҳад, шояд Лапорта дар ҳар бозӣ доваронро пора медиҳад ки ба Куман корти сурх диҳанд. мувофиқатгари Барселона Жерар Пике аз тартиби душвори ҷадвали бозиҳои Барселона шикоят дорад. ӯ гуфтааст ки барои 5 бозӣ мо ҳамагӣ 2 рӯзи истироҳат дорем ва ман инро намефаҳмам. ки ҷадвали бозиҳоро ба тартиб меорад ман намедонам, вале онҳо бояд фикри бозингаронро ҳам кунанд. чаро мо рӯзи шанбе ё якшанбе неву рӯзи душанбе бозӣ мекунем? суханҳои ман танқид нестанд, балки фикру мулоҳизаи ман оиди чӣ гуна ба футболбозон кӯмак кардан аст. камтар аз 72 соат баъди бозӣ бо Кадис мо бо Леванте бозӣ мекунем, баъдан Лигаи Чемпионҳо, баъдан Атлетико. футболбозонам одаман охир, чӣ ҷои мушкилӣ дорад ки бозиҳоро барвақттар монанд, гуфт Жерард. ба фикрам Пике пир шудааст ва фаромӯш кард ягона бозиҳоре ки мавсими имсола ба таърих гузоштанд он ҳам бозии Барса бо Севилия буд ки ба хотири истироҳати бозингарони Барса ин тасмимро гирифтанд. шояд Пике дар 3 рӯз 2 соат дар рӯи алафи нарми сабз давидан зиёд хастааш кардааст. забонаш аз пойҳояш зиёдтар кор дорад вақтои охир, айнан мисли президентони Барселона. аз ҳозир метавонад дар курсии гарми Лапорта нишаста фақат бо сафсата гуфтан маош гирад. Барселона омода аст ки Филиппи Каутиноро барои гузариш ба дигар даста иҷоза диҳад. каталониҳо мехоҳанд футболбозро ба дастаи собиқаш Ливерпул ба иҷора фиристанд ва худи бозингар ҳам барои баргаштанаш муқобил нест. вале Юрген Клоп қатъиян муқобили ин трансфер аст ва аллакай бар роҳбарияти Ливерпул тасмимашро хабар додааст. Клоп аз кирдори Каутино ҳангоми гузаришаш ба Барселона сахт ранҷидааст ва намехоҳад дигарбора бо ӯ ҳамкорӣ кунад. Барселона умед дорад ки дар моҳҳои наздик Каутино дар бозиҳо хуб баромад намуда то зимистон
инглистон диққати ягон дастаро ба худ ҷалб мекунанд. Айни замон дастаҳои Тоттенхем ва Арсенал хоҳишманди ин трансфер ҳастанд. Вақтҳои охир хабарҳо оиди хоҳишҳои Барселона зиёд шуда истоданд, вале дар амал ягон чизро намебинем. Барселона инро мехоҳад, Барселона онро мехоҳад. Магар Барселона дар бозиҳои оддӣ ғолиб омадан намехоҳад? Ҳамаги 8 бозии дигар мондааст то Ливерпул аз Барселона барои Каутино 20 миллиони дигар ситонад. Роҳбарияти онҳоро Барселона мисли роҳбарияти худаш ахмақ мепиндошта бошад ки бозингаронро 120 миллион мехаранду боз ба ҳамон даста ройгон туҳфа мекунанд. Албатта ки онҳо ҳам аз иҷорааш ва ҳам аз трансфераш безоранд. Ба ҳамин тавон дӯстон, шумо дар бораи ин хабарҳо чӣ фикр доред? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.